video ay nihol kurok puhta istodaaст. Барои мисол якчанд одам надоранд 190 барои пули моҳона да маркази мо. Через видео ман мемонам да интернет, да Инстаграм мисол, бисёр одамон да тарифи онҳо Инстаграм бепул ройгун аст. Дар ин сабаб ман мемонам онҳо ройгун тамошо мекунанд. На фақат ами талаба, кати оила, кати додари майда ё ака як ҷоя онҳо тамошо мекунанд. Ягон чиз да чи ёд мегиранд. Ҷа менависам муаллимаи ҳаннаам, мактаби ма миай бо худо ба шукр алҳамдулилла якчанд талаба занг мезананд, якчанд талаба омадестанд ай ютуб гирифтани маълумоти мо ё ай Инстаграм ё ай Фейсбук. Ман 2 диплом дорам. Аввал Bachelor of Science in Nursing, ами медицински профессия. Дуюм Methods of Teaching, преподавание забони англисӣ, педагог.